به نام خداوند بی اندازه مهربان نهایت بارحم. boytарин одам дар таърих. бойтарин одам дар таърих ин манса мусо буд. вай подшоҳи империяи малӣ дар африқо буд ва дар байни солҳои 1312 ва 1337 ҳукмронӣ кардааст. сарвати ӯ чунон бузург буд ки то ҳол арзиши дақиқи он маълум нест, вале коршиносон мегӯянд ки он аз 3 триллион доллар ҳам гузаштааст. манса мусо бисёр одами хайрхоҳ буд. рӯзе мусо корвони пур аз ҳашаматро ба шаҳри Макка фиристод ва дар роҳ бо мардуми Қоҳира тилло ҳадя кард. дар он ҷо буҳрони иқтисодӣ буд. маблағе аз фурӯши тиллоҳо ба дастоварда барои 12 сол кифоят мекард.